Best rap stars Badik. Парвоз кадасти шабади дуди майда чалави траса да мошиман кад биши хишруча кайфота ранга ишаб у хақта дод наличие бенамус радичи тда бағалаш личи кайф нагуи дунё тоқа барои кайфи тнес касе коша қатит када гайпага қатит тнес зинда бодлави траса шиортон ҳами гапай раҳгузарам сумит бита пишти драхта мешапад дигона бози вайронка духтарора бисёриша духтараки хонашина акалян миёбиша аҷоиб замоне иш байни одамо беқадр даркаш лабалаваю мебиниш бастатрай любой духтари озира соҳиби се парена я парениш сумдорака а ҳисобиш кайфена парени дигариш соҳиби таксии чортасе духтаракои асринав камтарай худо битарсе парени сеюмиш яъне камбағале бояд гираш камбағал номус дора вақте қати чакас бинаш дига намегира кориш намеша харидориш дига ҷои во хирида намеша интизориш ҷаборёди худо накад бағам када гирифториш паркайф болои пастел сумдор биромада ториш нагирифтам пеши раша духтарак сарҳӯшидак то ҳамешава духта би тамома ки ҳӯшидак э худо инсоф бите яхе беинсоф одам метарсим гап занам барои ҳаму гапома хойда мегум ки яхе духтаро ба худшо накаша фикр кина нобурӯи падар каша фикр кина нобурӯи падар каша акаш байни ҷурош да забоша қирд кадаги ай барои ки ҷураша ҷураш хоҳарша бурдаги ай ҳамкори оташ духтари чорумгиша шу додест духтари ин мардак боша шавода хонаш нест мақсадам ягон чи не мехом бигардам наи роҳ бади кори хитак чӣ кор дори да дигаро ба и репит намегардан ай раҳи рафтагишон наруста натонисти иёра мегардонишон ба фоидаи худшон мегум дар фикри бадӣ нестам ҳозир дар оли синатам оли ма бадик нестам бадик ҳақиқатам мегане ки ба гапи дағал бадик душмани бояю дӯсти камбағал и бади ки ғамзада ҳамдарди ошиқоай баҳри ғариб мехона ба чаю чаи ғарибоай дареб шафшаф намекуна шафтолӯи гапа мега духтарои кирм дора худшона қапа мега пашти ҳама ғарибо хотири ишқшон ғарибай ба телефон мефама ҳар рӯз дар рӯстуш ғаридай ҳақиқатай чашми дидан надорум духтарора зан нагирифта худо ҷомаатанам бирора Best rap stars Badik.